Abi şu. Ha söyle. Sarmurabi Rustam Kurjai, Marabi Kalam Sharif John Sirai, Marabi Darwaza Ganja Muftar Sulaiman, Muftar Aman Bobai, Mansur Zarifam Yarmat, Mahmud Nizamudin Mulakar, Hizmet Bekatari Abdullah Nimatullah. Akhirnya diperasara Dawara Lahan Fazari Mermanan, Sarpalgar Rustam Yarmat, Asyari Bushambon, Babaran Dawar Ismail Murabi, Asyari Nara, Wajar Bek Siddiqui, Azhabul Wajah, Dawari Irfan
1 2 3 4 1 2 3 4 хуҷанд гартадаст бозии навбатӣ дар чемпионати Тоҷикистон. سلطان برای
Почкаш қанда. Nere pesa başlıyor. дуруд бинандагони азиз, мухлисон ва алоқамандони футболи тоҷик. Гузориши мустақими мо шурӯъ мешавад аз баргузории бозиҳои даври 14-уми Лигаи Олии мамлакат ва як қатор бозиҳо қарор аст ки албатта шурӯъ аз имрӯз баргузор шаванд дар даври 14-ум. ва хуб, имрӯз ягона бозии ин бозии дастаҳои Хуҷанду Регарта Даз аст ки мо шумо онро ба таври мустақим тамошо хоҳем кард ва фардо бозиҳои дигар вахш бо барқчиест хата бо ҳосилот байни ҳам бозӣ хоҳанд кард. хуб, ситои дуворунро коргардон барои мо шумо пешниҳод мекунад. ёдовар мешавем ки дар ин дидор Рустам Нурматов дуори асосӣ аст, Исмоил Нуралиев ва Ҷурабек Содиқов ба ӯ кӯмак мекунанд. Амирҷон Хоркашев бошад дуори эҳтиётӣ дар рафти бозии имрӯз аст. хуб, Зуҳал Хоҷаназарова ва Насрулло Кабиров дуорон дар ҳуҷраи вар ба ҳисоб мераванд. ва хуб, нозири дуорон Абдураҳим Бобоев ва комиссари бозӣ Ҷамшед Исмоилов дар бозии
имрӯзанд. хуб, ҳайати дастаи хуҷандро коргардон барои мо шумо пешниҳод кард. албатта ба таври пурра ва муфассал дар оғози рақобат ман бори дигар хоҳам гуфт дар мавриди ҳайатҳои дастаҳо, дар мавриди мавқеъгирии бозингарон ва ёдовар мешавем ки як муддат албатта бозиҳои ҷоми Тоҷикистон баргузор мешуданд, махсусан дар даври яшакниҳоӣ буд албатта ки бозиҳо дуир мегаштанд. ва хуб, дар даври яшакниҳоӣ тими Регарта Даст бо Барқчии Ҳисор рақобат кард ки дар умум дар ду бози санаи 27 июл ва 2 август бо ҳисоби 5-2 пирӯзӣ ба даст овард ва ба даври чорякниҳоӣ рӯ хат гирифт. дастаи хуҷанд бошад ҳамин тавр дар даври яшакниҳоӣ бар муқобили Файзканд бозӣ кард ва ин даста ҳам баъд даври чорякниҳоӣ мусобиқа рӯ хат гирифт ва дар миёни 8 дастаи беҳтарин дар доираи ҷоми Тоҷикистон мавқеъ гирифт. ҳоло ҳама чиз омода аст барои оғози бозии дастаҳои хуҷанд ва Регарта Даст ва ин бозии даври 14-уми лигаи олӣ аст. садои шаки довар баланд шуд. дастаҳо бозиро оғоз карданд дар варзишгоҳи Спартак ба истилоҳ дар шаҳри хуҷанд. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем мо пурра ба ҳайатҳои дастаҳо. шурӯъ мекунем аз ҳайати тими хуҷанд ҳамчун дастаи мизбон дар бозии имрӯза. инҷо қодия бозӣ байрон мешавад. фикр мекунам аллакай дар оғози рақобат. рақами 63 Сафармат Ғафоров таҳти шумораи 2 Фахриддин Аҳтамов, рақами 3 Тони Бикатал, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, таҳти шумораи 6 капитани даста Даврунҷон Эргашев, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 13 Нозим Бобуҷонов, рақами 17 Исломҷон Тошпулатов, таҳти шумораи 9 Боирҷон Сангинбоев, рақами 92 Сергей Сканян, таҳти шумораи 19 бошад Диан Тумбас, сармураббии тими хуҷанд Рустам Хоҷаев. хуб, ба ҳайати дастаи Регарта Даст таваҷҷӯҳ мекунем. рақами 33 Пани Мануэл, рақами 4 Бахтиёр Қаландаров, таҳти шумораи 44 Жозеф Феумба, рақами 5 Осуман Қосим, таҳти шумораи 66 Асилбек Тимиров, рақами 55 Акбай Бартей, таҳти шумораи 8 Саид Мухтор Азимов, рақами 47 Шерзод Муҳаммадиев, рақами 7 Шарафҷон Солеев, рақами 34 Опонг Ҷонсон ва рақами 9 Фримпонг Квадво. сармураббии тими Регарта Даст Зайниддин Раҳимов. ҳоло бо ту бозингарони хуҷанд қарор доранд ва аз тариқи марказ Эҳсон Бобоев ҳуҷуми дастаашро оғоз мекунад. ӯ имкон дорад ки пас бидиҳад ба канор. ҳоло пас ҳам иҷро шуд ба канори чапи хати ҳамла. Бобоев аут кор кард инҷо ба фоидаи дастааш наздик ба ҷаримагоҳи дастаи Регарта Даст. ёдовар мешавем ки варзишгоҳи хонагии дастаи хуҷанд албатта чиз тавре ки барои ҳамаи шумо маълум аст, ин варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти шаҳри хуҷанд аст ва ин варзишгоҳ бо сабабҳои муайян ҳоло омода нест барои гузарондани бозиҳои хонагии дастаи хуҷанд. аз ин лиҳоз дастаи хуҷанд бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи Спартак доир карда истодааст. сараввал гуфтанд ки шояд бозиҳо бо эҳтимоли зиёд дар шаҳри Саравшан доир мешаванд, вале дар варзишгоҳи ба қавли дуюмдараҷа дар шаҳри хуҷанд ки ҳоло мебинем ба талаботҳои хуб лигаи футболи мамлакат ҷавобгӯам ҳаст, интихоб шуд ва инҷо бозиҳои дастаи хуҷанди хуҷанд гузаронида мешавад. тӯбро мегиранд бозингарони Регарта Даст ва ҳуҷуми хуҷанд бошад идома хоҳад ёфт. инҷо метавонад ҳолати хавфнок бошад. Сергей Цканян аз кунҷи майдон ирсоли ӯ ба марказ, фурсат барои задани зарба ҷониби дарӯзаи Регар ва аммо зарбаи задаи Исломҷон Тошпулатов ба самти дигар рафт ва дарвозаи Пани Мануэл аз зарбаи хавфноки Тошпулатов эмин монд. имрӯз як қатор мухлисони дастаи хуҷанд ҳам дар ин варзишгоҳ дида мешаванд, вале ҳоло дар рафти гузориш албатта чандон намоён нестанд, вале ба ҳар ҳол мухлисони футбол ҳастанд ва дар умум мухлисони дастаи Регарта Даст ҳам дар яке аз гӯшаҳои ин варзишгоҳ ҳузур доранд ва рафти бозиро тамошо карда истоданд.
рақобат дар қисмати майдони хуҷанд. Бозингарони Регарта Даст то ин дам онқадар фаъол нестанд дар идора кардани ту. Боло довари марказ Рустам Нурматов садои хуштаки худро баланд менамояд. қоидаи бозӣ бар муқобили шогирдони Зайниддин Раҳимов, сармураббии дастаи Регарта Даст вайрон шудааст. аниқтараш бар муқобили Гвадво Фримпонг буд, агар хато накунам. бозингари шумораи 9 аз пои афтонинданд ва ӯ зарбаи ҷаримавиам кор кард. бале инҷо капитани дастаи хуҷанд Дарунҷон Эргашев як похриҷи хавфноке дошт. акнун аввалин имконият барои Регарта Даст. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳолате ки аст партов ба ҷаримагоҳ фурсат барои задани зарбо ва туп дар дасти дарвозабон. оло бозингарони дигари Регарта Даст ишора доранд ки ба дасти бозингари хуҷанд расидааст туп ва мо бояд ки чандон нигарон набошем. албатта хуб вар аст дар ин бозӣ. зуал хуҷаназаров ва Насрулло Кабиров дар назди вар ҳастанд ва тафтиш хоҳанд кард агар зарур бошад. довари марказ Рустам Нурматовро даъват мекунанд ба назди экранчаи вар ё ин ки рафти бозиро манъ хоҳанд кард. санаи такрорро мебинем ки ту ба дасти кадоме аз ин бозингарон расид. ба як даст зад, вале ин дасти ки буд? аз ин мавқеъ дидани он хеле мушкил буд. бале акнун довари марказ Рустам Нурматов рафти бозиро манъ кардааст ва суҳбат дорад бо доваре ки дар ҳуҷраи вар қарор дорад. боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба лаҳзаи такрор. инҷо маълум нест ки дасти бозингари хуҷанд буд ё ки дасти бозингари Регарта Даст, вале ба ҳар ҳол ду бозингари Регарта Даст якбора ба самти довар ишора карданд, давиданд ки ту ба дасти бозингари хуҷанд расидааст. ва сарфи назар кардани чунин вазъиятҳо албатта ғайриимкон аст. بیاد از این زاویه دید بینگریم. بله تو با دستی بازیگری خوجند رسیده است و شاید اکنون دوار مجبور میشود که خودش به نزد وار برود. این بازیگر شماره 19 دیان تومباس بود که حالا با دوار صحبت داشت و اشاره کرد که گویا تو به دستی اون نرسیده باشد. حالا همون نوار رو آماده میکنند برای دوار و دوار به نزد اکران وار حرکت خواهد کرد. سید مختار عظیموف انتظار است که پنالتی تعیین کرده شود و این بازیگر یکی از اون بازیگران است که با ضربه‌های خوب خود نه تنها از پنالتی بلکه از ضربه‌های جریمه‌ای میتواند گل‌های خوب هم بزند. چند پیشتر در دوره رقابت‌های جام بود اگر خطا نکنم که ما شاهد یکی از گل‌های زیباترین شدیم. بیاید بار دیگر ببینیم. بله توپ رسیده است به دست بازیگر خوجند. در این گونه وضعیت یک تجدید نواربرداری دیگر لازم است که از پشت دروازه این حالت را به نوار بگیرد و دیگر جای بحث و شبهه و چیزی باقی نمیماند. ولی وابسته به امکانیت از لحاظ تکنیکی البته هر چقدر امکانیتی که هست وابسته به آن دوران حالا با هم مشورت میکنند و وضعیت رو فهمیده به قرار می آیند. متاسفانه از این موقع یکی از این مسافه طولانی که بین شهر خوجند و دوشنبه است حالا ما صدای دوار رو شنیده نمیتوانیم که چی گفته ایستاده است و چی صحبت کرده ایستاده است. با نصرالله کبیروف و همچنین
аниқтараш бо Зуҳал Хуҷаназарова ва ёвари ӯ Насрулло Кабиров. бале расидааст. бале ту ба дасти бозингари Хуҷан расидааст. акнун довари марказ Рустам Нурматов ба назди экрани вар меравад. мухлисони дастаи Регарта Даз ҳоло пеналти гуфта даъво доранд. ҳамон ҳолатро мебинем. бале ту ба дасти бозингари аввалан ба китфи футболбози Регарта Даз мерасад ва баъдан ба дасти бозингари Хуҷанд. бубинед инҷо 100% маълум аст ки ту ба дасти бозингари шумораи 19 аз ҳайати Хуҷанд Деян Тумас расидааст. ҳар ҳол интизор мешавем ки Рустам Нурматов ба чӣ хулосае меояд ва умедворем ки он чиро ки ҳоло мо дида истодаем маҳз довари марказ ҳамонро дида истодааст дар экранчаи худ. бозингарони дастаи Хуҷанд ҳама зери лаб гуфта истоданд ки эй кош пеналти нагузорад. ва бозингарони дастаи Регар бошад баръакс, ҳама зери лаб гуфта истоданд ки эй кош пеналти гузорад. исломҷон Тошпулатов ва Шарафҷон Солеев ҳоло канори ҳам истода чизеро ба ҳам баҳс мекунанд, таҳлил шояд карда истоданд. ҳатто бале акнун маълум шуд. ҳоло ҳамин навор бояд барои довар ҳам нишон дода шавад. инҷо маълум аст 100% ки ту ба дасти бозингари Хуҷанд расидааст. ва мо танҳо интизори баргашти довар ба майдон ҳастем. мо танҳо баргашти доварро интизорем то ин ки бубинем қарори ниҳоӣ чӣ хоҳад буд. довар баргашт ба майдон ва ишора мекунад ба чӣ? ба нуқтаи ҷироиши зарбаи пеналти ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. бале пеналти гузошта мешавад акнун ҷониби дарвозаи Хуҷанд ва ҳоло Сафармат Ғафоров дарвозабони дастаи Хуҷанд дар ҳолате қарор мегирад ки бояд барои дастааш коре кунад. Шарафҷон Солеев тӯбро гузошт ва аллакай омодагӣ гирифтааст барои задани зарба. бозингари дастаи Регарта Даз. ин аввалин имконияти бозингарони Регар аст. Шарафҷон Солеев зарбаи ӯ бо пои чап ва тӯб дар дохили дарвозаи Хуҷанд. аллакай дар дақиқаи 14 рақобат ҳисоб 0-1 мегардад ва
аз пеналти Солеов ба задани гол даст меёбад. ӯ голи худро бо ҳузури Криштиану Роналду ҷашн мегирад. мухлисони дастаи Регарро мебинем. Ҳарчанд шумораашон кам ҳам бошад, вале онҳо имрӯз ҳастанд дар ин варзишгоҳ ва шодӣ карда истоданд, хурсандӣ карда истоданд якҷо бо бозингарони худ. коргарди он такроран ба мо нишон медиҳад ҳолатеро ки ту ба дасти бозингари Хуҷанд расид. ана пеналтиеро ки Шараф Солеов бехато ва ба осонӣ ба дарвозаи Хуҷанд зад. ҳисоб 0-1. Хуҷанд бозиро бисёр хуб шурӯъ карда буд, аммо аввалин ҳуҷуми бозингарони Регар, албатта он ҳуҷум ҳам набуд. Танҳо лаҳзае буд ки Гват во Фримпунг талош кард, хуб бозӣ кард ва бозингари рақибро маҷбур намуд хуб Давронҷон Эргашевро ки муқобили қоидаи бозиро вайрон кунад. Ва ҳамин қоида вайронкунӣ ба пеналти оварда расон ва ниҳоят ҳатто ҳисоб кушода шуд. ҳамлаи навбатиро мебинем дар иҷрои Регар Тадас. Фримпонг паси ӯ ба Шараф Солеов. инҷо тӯбро Шерзод Маҳмадиев дар ихтиёри худ гирифта натавонист. ҳуҷуми дигар бораи дастаи Регар. Аквае тӯбро аз даст медиҳад. аксол ҳамлаи дастаи Хуҷанд. Солба канор фурсат аст барои идома додани ҳамла. агар инҷо ба тӯб расида битавонад Сергей Сканян. ба худи ду бозингар Хусайд Мухтор Азимов бо Сергей. ҳоло Азимов дигар бора бо тӯб қарор дорад. паси ӯ каме сахттар буд ва дар ин мавқеъ қарор гирифтани Опонг Ҷонсон аз имконият берун буд ва тӯбро бозингарони дастаи Хуҷанд дубора ба ихтиёри худ дароварданд. Эътибор мешавем ки ани ҳол дар доираи рақобатҳои Лигаи Олии мамлакат агар бигирем дастаи Хуҷанд дастаи сеюм ба ҳисоб меравад дар мусобиқа. хуб Истиқлол маълум аст ки садрнишин аст ва дар 13 бозӣ 13 пирӯзӣ дорад. ин даста клуби марказии варзиши Артиш бо он омодагиҳо бо он таҳаввулотҳои калоне ки дар даста дошт дар ҳайати худ дошт ҳоло дастаи дуюм ба ҳисоб меравад. ҳуҷуми дастаи Хуҷандро мебинем баъдан дар мавриди мавқеъи ин даста дигар бора пурра хоҳем гуфт. партоб ба ҷаримагоҳи Регар Тадас тӯб аз майдон зада берун карда мешавад ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони Хуҷанд ба миён меояд. зарбаи кунҷиро мебинем. Бобоҷонов партоби ӯ ба ҷаримагоҳ. фурсат барои задани зарба дода нашуд. Нозим Бобоҷонов як ҳаракати хуби дигари ӯ бозам пас ба ақиб. давом меёбад ҳамлаи дастаи Хуҷанд. Нозим бозам партоб ва бартараф карда мешавад ин ҳолат низ. акнун қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз тарафи Солеов бар муқобили Нозим Бобоҷонов бозингаре ки қисми аввали мавсимро дар ҳайати дастаи Равшани Кулоб гузаронида буд ва то ҷои ӯ яке аз бозингарони калидии дастаи Равшан ба ҳисоб мерафт дар баробари Муҳаммаҷон Раҳимов, Шодӣ Муродов ва умуман дигар бозингароне ки дар ҳайати дастаи Равшан бозӣ мекунанд. вале ҳоло ӯ дубора баргашт, анықташ аз дастаи Равшани Кулоб берун шуд ва баргашт ҳоло ба ҳайати дастаи Хуҷанд. зарба ҷаримавӣ. Сурия қуввати хавфнок зарбаи навбатӣ ва тӯб дар дарвозаи дастаи Регар Тадас. дарвозабони ин даста Мануэл Пани аслан нафаҳмид ки чӣ шуд ва чӣ гуна тӯб ба дарвозаи ӯ ворид гардид. Нозим Бобоҷонов инҷо сабабкори асосии ҳамин гол аст. он нафаре ки зарбаи ҷаримавӣ кор кард, баъдан худи ӯ агар хато накунам партоб намуд тӯбро. маҳз бозингаре ки қаблан дар ҳайати дастаи Регар Тадас бозӣ карда буд. саҳнаи таклори голро мебинем.
капитани дастаи Регартад аст. Бахтиёр Қаландаров хост ки тӯбро аз пеши дарвозаи дастааш дуртар кунад, вале муваффақ нашуд ва ин боис бар он гардид ки тӯб баъдан ба самти бозигарони дастаи Хуҷанд биравад ва ниҳоят ба дарвозаи Аниёлпани ворид гардид. ҳоло акнун ҳисоб 1-1 дар бозӣ байни дастаҳои Хуҷанд ва Регартад аст. хуб, дастаи Хуҷанд гуфтем ки дастаи сеюми лигаи олист ва ин даста пас аз 13 бозӣ 7 пирӯзӣ ва 4 мусовиву 2 бохт дорад. албатта танҳо аз рӯи бохтҳо хуб умури ин даста фарқ мекунад нисбат ба клуби марказии Вардиши Артиш бо 4 ахтараш бо 2 бохт ва 25 имтиёз дорад. клуби марказии Вардиши Артиш 26 имтиёз дорад, Хуҷанд бошад 25 имтиёз дорад ва Регартад аст маҳз ҳамон дастае аст ки дар ҷои чаҳорум қарор дорад бо 23 хол ва имрӯз ин даста барои зинаи сеюмро ба даст овардан бар муқобили Хуҷанд бозӣ карда истодааст дар шаҳри Хуҷанд. тӯбро гирифтан бозигарони Регартад аст. Саидмухтор Азимов бо як зарба тӯбро дур мекунад аз назди ҷаримагоҳи дастааш. рақобат дар маркази майдон, тӯб дар ихтиёри бозигарони Хуҷанд боқӣ мемонад. Эҳсон Бобоев паси ба Канор ва иштибоҳи бозигари канории дастаи Хуҷандро мебинем. тӯб аз майдон берун шуд. Усман Қосим аз тӯбро ба бозӣ даровард. Саидмухтор Азимов бозии хуби бозигарони Ригаро мебинем. ҳоло Саидмухтор Азимов фарчанд бо мушкилӣ ҳам ки буд, вале тавонист тӯбро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дошта ва акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад. довар аллакай дар даст корди зар дорад. капитани дастаи Хуҷанд Давронҷон Эргашев аз довари чаҳорум ва умуман аз доварон даъват дорад ва талаб карда истодааст ки ба вар таваҷҷӯҳ кунанд. шояд ҳатто ин амали Фримпонг ба корти сурх ҳам арзанда бошад ба қавли Бобоҷонов, капитани дастаи Хуҷанд. бархурди бисёр ҳам сахт буд байни Фримпонг ва Фахриддин Аҳтамов. хуб, акнун бозӣ давом меёбад ва Фахриддин Аҳтамов ба по бархестааст. дар ихтиёри бозигарони Регартад аст Саидмухтор Азимов. Саидмухтор Азимов яке аз он бозигаронест ки метавонист дар дастаҳои бузург бозӣ кунад, ҳатто берун аз мамлакат дар дастаҳои хуб. вале як муддат ӯ ба футбол ҳамчун яке аз қисмҳои асосии ҳаёти худ ё ин ки яке аз ҷузъҳои асосии ҳаёти худ таваҷҷӯҳ накард, балки ҳамчун футболро яъне дар ҷои дуюм гузошт. дуюмдараҷа буд футбол барои ӯ ва ин боис бар он шуд ки Саидмухтор Азимов як каме мавқеи худро дар футболи тоҷик аз даст бидиҳад. ҳоло дубора мавқеи худро барқарор карда истодааст ва хеле хуб талош карда истодааст. бозиҳои хубам дорад, ҳоло голҳои зебо ҳам мезанад, аз лӯзи физикӣ ҳам як бозигари хуб аст. вале он ҳолате ки қаблан дошт, бо он ҳолат ӯ 100% имкон дошт ки албатта берун аз кишвар дар дастаҳои хуб бозӣ кунад.
чӣ дар чемпионати Ӯзбекистон ман бовар дорам ки 100% маҳорати хуб дошт, чӣ дар ҳатто лигаи бартарии Эрон метавонист бозӣ кунад ба монандиёне ки аз ҳамин насли Саидмухтор Азимов, Манучер Сафаров, Ваҳдат Ҳанонов, Эҳсони Панҷшанбе, Шериддин Бобоев, ин 4 нафар аз футболи мо рафтанд ба лигаи бартарии Эрон ва онҷо Ваҳдат Ҳанонов муваффақ шуд ки боқӣ бимонад. Албатта Шериддин осеб гирифт, баъдан баргашт ва хуб онҷо Эҳсони Панҷшанбе ҳам мавқеъ пайдо карда натавонист дар умум. Саидмухтор Азимов аз ҳамин насл буд, яъне якҷо бо Шериддин Бобоев, Эҳсони Панҷшанбе, Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров ва чунин бозингароне ки ҳоло бозингарони асосӣ дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ҳатто ба ҳисоб мераванд, бузург шуд ва бо ин насл албатта ҳатто аз ҳайати ҷавонони 19 солаи Тоҷикистон дар бозиҳои осиёӣ дар чемпионати осиё ширкат кард. Яке аз бозингарони асосии даста буд ва баъдан як каме ӯ мавқеи худро дар футбол аз даст дод. Барҳол яке аз бозингарони хуби дастаи Регарта Дазм аз Саидмухтор Азимов аст. Топ дар ихтиёри бозингарони Регар, Анхараш Хуҷанд, Эҳсон Бобоев, пасӯ ба марказ. ҳуҷуми навбатии Хуҷандро мебинем. Давронҷон Эргашев. гузории зебои бозингарони Хуҷанд ва ҳамлаи навбатии онҳо аз канори дома меёбад. Инҷо имкон аст барои ҳатто ирсол кардани тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Ду нафар ба якдигар хабар расонданд. аз ҳайати дастаи Регар фурсат барои задани зарба ҷониби дарвозаи Регар тадаст. аммо мавқеъро аз даст дод дар ҳамин ҳолат Исломҷон Тошпулатов ва сари вақт зарба иҷро карда натавонист. барои Фахриддин Атамов чӣ гуна мавқеи хуб ба миён омад аз канор ки ӯ то дохили ҷаримагоҳ рафт. ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Регарро мебинем. Шарафҷон Сулиев зарбаи сахти ӯ аз масофаи хеле ҳам дур. фишор меорад Саидмухтор Азимов то охир ва имкон аст барои идома додани ҳамла аз ҷониби бозингарони Регар Тадаст. зарбаи кунҷӣ барои Регар Тадаст ба миён омад. Фирдавс Абдусалимов тӯбро зада аз майдон берун мекунад. Опунг Ҷонсон метавонист ки ба Азимов пас бидиҳад. Азимов ҳам дар мавқеъ озод буд ва барои пас надодан ӯ ҳатто эътироз кард, аммо барҳол чизе ки буд гузашт ва зарбаи кунҷӣ иҷро мешавад. боз як имконияти дигар, зарба тӯб дар дохили дарвозаи дастаи Хуҷанд аст. ҳисоб 1-2 мешавад дар дақиқаи 27-уми рақобат. бозингарони Регар Тадаст аз футбол бозӣ карда дида дар ба истлоҳ намуди варзиши гимнастика фаъолтаранд. саҳнаи такрорро мебинем. бозингари шумораи 55 Аквае бо сар тӯбро ба самти дарвозаи Хуҷанд равон кард. Сафармат Ғаффоров ҳарчанд ҷаҳиш намуд, вале ӯ дигар натавонист ки баргардонад зарбаи задаи бозингари Регар Тадазро ва бо ин усол голи худро ҷашн гирифтанд бозингарони Регар. дубора топ дар ихтиёри бозингарони дастаи меҳмон аст ва Бахтиёр Қаландаров буд ки тавонист тӯбро баргардонад ба Регар Тадаст. ба истлоҳ ба прессинг мегузаранд бозингарони Хуҷанд. Саидмухтор Азимов, пасю Бақиб, Бахтиёр Қаландаров таваккал накард ва тӯбро нагузошт барои Мануэл Пани дарвозабон. Эҳсон Бобоев пас медиҳад Бақиб.
Ронҷон Эргашев. Пасиё ба Тони Бикатал. дақиқаи 29-уми рақобат аллакай пушти сар мешавад. ҳисоб 1-2. албатта дар оғози рақобат ягон 5 ё 7 дақиқа танаффус буд, танаффуси хеле калон ва ба хотири ҳамон баҳсе ки пеналти ҳаст ё нест. ва шояд дар охири қисми аввал довар он дақиқаҳоро илова хоҳад кард ба унвони ҷубруни ҳамон талафоте ки буд. ҳамлаи навбатии дастаи Регарта дастро мебинем. бозам партов ба ҷаримагӯи Хуҷанд ва туп дар дасти Ғафворов. Даврон Эргашев. Пасиё ба канор. Садоштаки довар баланд шуд. ҳуҷуми навбатии Хуҷандро мебинем. туп дар ҷаримагӯҳи Регарта даст дар ӯзабо ба пеш омад ва бо мушкилӣ инолатро бартараф кард. ҳатто яке аз бозингарони Хуҷанд эҳтимоли осеб гирифтанаш ҳам ҳаст. ҳамлаи навбатии Регарта дастро мебинем. Саид Мухтор Азимов ба осонӣ тӯбро аз даст дод вақте ки ду нафар ӯро иҳота карданд. оло бармегардад ба мавқеи худ оҳиста ва иштибоҳи худро ҷуброн мекунад. инҷо тӯбро бармегардонад ба дасташ Саид Мухтор Азимов. яке аз сабабҳои дигаре ки мо Саид Мухтор Азимовро дар футболи тоҷик дубора хуб эҳсос мекунем, ин зери роҳбарии Зайниддин Раҳимов кор кардани ӯст, бозӣ кардани ӯст ва Зайниддин Раҳимов воқеан барои ӯ мавқеъ пайдо кард ва ҳамчун бозингар ин футболбозро дубора кашф карда истодааст. соло баъзе аз мураббиён чунин хислат доранд. баъзе аз бозингароне ки то ҷои маҳорати хуб доранд вале шояд онро истифода накарданд. шояд сабабҳое буд. онҳоро дубора метавонанд ки ба қавли корномаашон роҳиё кунанд ва ҳоло Зайниддин Раҳимов ҳамин корро айнан бо Саид Мухтор Азимов карда истодааст. Давронҷон Эргашев зарбаи ӯ Бахтиёр Қаландаров бозингари Хуҷандро аз пой афтондааст вале танҳо аут гирифта мешавад. зарбаи ҷаримавӣ нест. Фахриддин Ахтамов тӯбро аз аут ба бозӣ даровард. боз як партоби дигар ба ҷаримагӯҳи Регарта даст. партов ба дохили ҷаримагоҳ ба ҳолати дигаре ки бо эҳтимоли зиёд тӯб ба дасти Бахтиёр Қаландаров расида бошад ҳаст инҷо ва тӯб аз майдон берун мешавад. мухлисони дастаи Хуҷанд ба по бармехезанд. бозингарон бо ҳам баҳс мекунанд. Эргашев, Тошпулатов, Нозим Бобоҷонов ва дигар бозингарон. ҳоло мо интизор мешавем ки саҳнаҳои такрор аз ҷониби коргардон ба мо пешниҳод шавад. Бахтиёр Қаландаров капитан дар ҳақиқат бо даст бозӣ кард ё на? бале як расиши кӯчак буд. аммо ин расиш пеналти гуфта мешавад ё не аз ҷониби довар. мо ҳоло интизор мешавем ва бовар дорам ки инҷо зиёд
نه پنالتی نیست. اینجا زیاد بحث نمیشود و خودی کم چیز فهمو بود و حتی بختیار قلندرов دست خود رو عقب کشیده شده بود که بعداً یک رسش کوچک به دست او بود و از کنار چپی و مخصوصا از اونجایی که تو به دستش رسید یگان بازیگر در نزدیکی قرار نداشت که توپ رو بگیرد. تنها اونجا خب نوزین باباجانوف بود که او خیلی هم دور بود و با احتمال زیاد در اون وضعیت نمیتوانست به توپ صاحب گشته. پنالتی گذاشته نمیشود و بازی ادامه می‌یابد. حمله نوبتی خوجند رو می‌بینیم. پرتو به جریمه گو و صدگذاری بورت یکوای و ضربه کنجی نوبتی برای دسته خوجند. نوزین باباجانوف پرتابی و از کنج میدان. ضربه نوبتی با پای چپ بسیار خوب بود. اینجا سنگینبویف کوشش کرد ضربه بزند. از بازیگران دست خوجند با کمی سیو دیده است. و انتظار میشویم که بازیگر را پا برخیزد و بازی ادامه بیابد. از تماشای این بازی پر از بحث ولی زیبا حلاوت بریم. البته دقیقه 36 است که ادامه دارد و حالا دسته‌ها در قسم اول به اندازه کافی وقت دارند تا اینکه بازی کنند، تا اینکه حتی در ادامه باز هم بحث‌ها تشکیل نمایند و حتی گل‌ها بزنند اگر به این مایل باشند. رقابت در مرکز. شیرزاد کوشش میکند که توپ رو بگیرد در این موقع از نزد پای حسام بابایف ولی او موفق نمیشود. ادامه می‌یابد حمله نوبتی خوجند. فایده بازی ویران نگشته است. اوت با فایده رگرتا دست داده میشود و اینجا بویرجان سنگینبویف انتظار داشت که اوت با فایده دسته خوجند گفته میشود اما نه. فایده بازی ویران میشود و خوفناک عمل کردن فریمپونگ حالا دیده میشود در این حالت و یادآور میشیم که بازیگری مذکور البته یک کارت زرد دارد. این برخورد با تونی بیکاتال بود و با احتمال زیاد به کمک دکتران هم نیاز دارد. تونی بیکاتال اونجا نرگاشف بحث میکند با داور مرکز و حالا اکنون معلوم شد که داور باز هم میسنجد این وضعیت را از نگاه وار. اگر ارزنده کارت زرد نوبتی باشد داده می شود، اگر نه پس بازی ادامه می‌یابد. داور اشاره میکند که بازی باید ادامه بیابد و ما هم انتظار صحنه تکراری همان حالت برخورد تونی بیکاتال و فریمپونگ هستیم که کارگردان با احتمال زیاد برای ما هم یک بار دیگر صحنه تکراری اون وضعیت را نشان می‌دهد تا برای بینندگان نیز فهم شود که اونجا در حقیقت قاعده بازی با اون طرز ویران شد که کارت زرد بود یا نبود. اکنون بازی ادامه می‌یابد. به هر حال
қарордовар маънои онро дорад ки онҷо арзандаи корти зард набуд амали анҷом додаи фримпонг ҳамлагари дастаи регатад аст. توپ در میدان باقی میماند و بازیگران رگاتاد از عجب بازی کردند اینجا. اکوای توانست که توپ رو در اختیار دستش نگه دارد. حالا فریمپونگ در مرکز برخوردی او رو میبینیم. قاعده بازی ویران نگشته است از جانب فردوس عبدالسلیمов. حمله نوبتی رگاتاد از رو آغاز میکند. بویرجان از کنار پس او به نوزیم باباجانов. نوزیم توپ رو از خود دورتر سر داد و هجومی دسته خوجند قطع گردید. در اختیار بازیگران خوجند. حالا تمامی تلاش بازیگران خوجند به خاطر آن است که در قسم یکم با از لحاظ حساب بخیب نمانند نسبت به رگاتاد است و نیمه اول رو حداقل برابر جمع بست کنند. باباجانов پس او به کنار. یک دیگر فهمی نه اونقدر خوب از طرف نوزیم باباجانov و سرگی اسکانیان. انترش اسکانیان موقع خطا رو انتخاب کرد برای پاس اجرا کردن. باباجانov حمله نوبتی خوجند را او آغاز خواهد کرد. بازیگران رگاتاد از روی فشار آوردن حالا کمی عقب نشینی کرده استادن با مانند 20-25 دقیقه اولی بازی فشار نمیآورند دیگر بازیگران رگات. حسام باباев توپ از میدان بیرون شد. و حالا دروازه‌بان رگاتاد است باید دوباره توپ رو به بازی درآورد. در مرکز ادامه می‌یابد. اینجا توانست دیانتون بس توپ رو برای دسته خود نگه داشته. یک برخورد بسیار سخت دیگر بختیار قلندر در این وضعیت از پای می‌افتاند سرگی اسکانیان رو و برخورد شرفجان سولیف با نوزیم باباجانov با چشم میرسد. اشتباهی که گفتم، اشتباهی که پیش بینی میشد. دقیقه 36 بازی بود. من اونجا اشاره کردم که حالا دوباره بازیگران در قسم اول وقتی کافی دارن برای بازی کردن، برای بحث کردن، برای هر چی که در میدان فوتبال امکان دارد گذاشتنش و حتی برای گل زدن اگر بخواهند. کارت زرد اینجا با هم با شرفجان سوله و هم با نوزیم باباجانov داده می شود به خاطر بحثی که داشتند آنها. و معلوم است که بحث رو شرف سولیف اینجا جنبست کردنی نیست. صدای حتی زیندین رحیمов رو ما شنیده ایستادیم.
кӯшиш карда истодааст Шараф Солеевро ором кунад. хуб, имконият барои Хуҷанд. Сергей Сканян. партоби ӯ ба ҷаримагӯи Регартад аст. бартараф мешавад он вазъият. Борҷон Сангинбоев тӯбро аз даст дод. аксолҳуҷуми навбати дастаи Регартад астро мебинем. шумораи бозингарони Регар ҳатто бештар аз Хуҷанд аст. партоб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо тӯб рост ба дасти дарвозабон меравад. Нозим Бобоҷонов ҳамлаи навбати Хуҷандро мехоҳад оғоз намояд. паси ӯ ба Сканян. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ин дафъа Қосим Осуман қоидаи бозиро вайрон мекунад. корти зарди навбатӣ ба ӯ. дори бозӣ имрӯза Рустам Нурматов дар баъзе аз ҳолатҳои назар ногир то ҷое, шояд чунин бигӯем дуруст бошад, сарфи назар кард, гузашт кард, кӯшиш кард ки беҳуда хуб дар ҳар як вазъияти кӯчак ҳатто корти зард нишон надиҳад. вале дид ки бозингарон баҳсро баҳс карданӣ нестанд ва баҳсҳои онҳо тӯлонитар гардид, баҳсҳои онҳо ҷиддитар гардид. ба ҳамин хотир акнун дигар дар ҳар як вазъияте ки ҳаст корти зард нишон медиҳад. ҳоло акнун дӯстони арҷманд 8 дақиқа ба вақти асосӣ дар қисми якум зам карда мешавад. имконияти навбатӣ барои бозингарони Регартадас аст. барои бозингарони Хуҷанд дар назди ҷаримагоҳи Регартадас. партоби Борҷон Сангинбоев. бахтиёр Қаландаров аз пой афтид ва ин боис бар он шуд ки довар садаи шаки худро баланд намояд. یک حمله دیگر رو میبینیم در اجرای بازیگران خوجند که اون هم به نتیجه است. پرتاب از کنار فخرالدین احتمов باز اول باز در آورد ولی بازیگران رگار تلاش دارن که دوباره اینجا توپ رو در اختیار خود بگیرند. آرانجان ارگاشف توپ رو زده از میدان بیرون میکند از نزد پای Квадво Фримпонг. рақобати як ба яки Фримпонг ва Давронҷон Эргашевро довар ҳам эҳсос мекунад ҳоло ба ғайр аз ман. аз ҳаракатҳои лабҳои Давронҷон Эргашев фаҳмидан мумкин аст ки ӯ чӣ мегӯяд. панҷумин бор аст ки аллакай назди ман омада истодаст ин бозингар мегӯяд Эргашев. вало маҳз ӯ тавонист ки тӯбро ба дастаи Хуҷанд баргардонад. ҳуҷуми навбати дастаи Хуҷандро мебинем ки шурӯъ мешавад аз маркази майдон. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби Аквае. бозингари шумораи 55 буд агар хато накунам ки қоидаи бозиро вайрон кард. вале ӯ ҳам муҷозот мешавад, ӯ ҳам корти зард мегирад. партоб ба ҷаримагоҳ.
имконият навбатӣ барои Хуҷанд, аммо тӯб аз майдон берун мешавад ва зарбаи кунҷӣ. Тӯб аз майдон берун нашудааст, балки бозингари Регарта Даз онро аз майдон берун кардааст. аз вазъияти стандартӣ боз ҳам як имконияти дигар барои Хуҷанд ба миён меояд. Нозим Бобуҷонов аз канори муқобили майдон ин дафъа аз кунҷ тӯбро ба бозӣ ворид хоҳад кард. партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳи Регар. фурсат барои задани зарба буд, аммо Бикаталь Тони натавонист зарба зада. бархурди сахти ду бозингарро мо дар майдон дидем. Бикаталь ва Фримпонг бо ҳам бархӯрданд ва духтурони дастаҳои Регарта Дазу Хуҷанд ҳоло даъват карда мешаванд. лаҳзаи бархӯрди Фримпонг ва Бикатал дубора ба мо нишон дода мешавад. Инҷо гурӯҳи кории мураббиёни дастаи Регарта Даз, махсусан бо роҳбарии Зайниддин Раҳимов, мебинем ки ба баъзе аз бозингарон дар алоҳидагӣ фаҳмонда истоданд ки чӣ гуна бозӣ кунанд дар идома. мухлисони дастаи Регарта Даз кӯшиш мекунанд ки фаъолияти худро нишон бидиҳанд. акнун бозӣ идома меёбад. дӯстони азиз, ва тӯб дар ихтиёри бозингарони Регарта Даз аст. партоби Шараф Солеев ба ҷаримагоҳ. тӯб аз майдон берун мешавад. тӯб дар назди ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ва сонияҳои охири вақти илова кардаи довар ҳоло идома дорад. ҳуҷуми навбати Хуҷандро мебинем. бо эҳтимоли зиёд ин охирин ҳамла дар дақиқаҳои илова кардаи довар аст. садои штакидовари марказ баланд мешавад ва бозӣ байни дастаҳои Хуҷанду Регарта Даз ба поён мерасад. ин танҳо қисми аввали бозӣ аст, вале баҳсҳо он қадар дар ин бозӣ зиёд буданд ва рафти қисми якумро он қадар тӯлонӣ карданд ин баҳсҳо, ки фикр кардам ман як бозӣ аллакай пушти сар шуд. Барҳол қисми аввал тамом шуд байни Хуҷанд ва Регарта Даз бо ҳисоби 1-2 ва голҳоро дар нима аввал Солеев, Аква ва
Ахтамов аз дастовари гардад аст ва хуҷанд заданд. ҳоло акнун аз як танҳои хеш дур намеравем, пас аз чанд лаҳза вақти қисми дуюми ин бозӣ бармегардем.
дӯстони азиз, бармегардем ба қисми дуюми бозии дастаҳои хуҷанд ва регартадази турсунзода. баъди нимаи аввал ҳисоб 1-2 ба фоидаи дастаи регартадаз аст. ҳоло қисми дуюм баъди чанди дигар шурӯъ хоҳад шуд дар варзишгоҳи спартаки шаҳри хуҷанд ва инҷо бо эҳтимоли зиёд тағйирот ҳаставакай дар ҳайати дастаи хуҷанд. дар оғози қисми дуюм Артем Сердюк метавонад ба майдон биёяд. бале, ӯ ба ҷои Сергей Сканян вориди рақобат мешавад таҳти шумораи 7 ва бозингаре ки аз майдон гирифта шуд Сергей Сканян бозингари шумораи 97 буд. хуб, акнун дар қисми дуюм шогирдони Рустам Хоҷаев чӣ кор хоҳанд кард ва чӣ гуна барои баробар кардани ҳисоб мубориза хоҳанд бурд, ҳоло мо шумо бо ҳам хоҳем дид. бозӣ шурӯъ мешавад аз маркази майдон ва мо дарҳол таваҷҷӯҳ мекунем пурра ба ҳайатҳои дастаҳо. Сафармат Ғафоров, Фахриддин Аҳтамов, Тони Бикатал, Фирдавс Абдусалимов, Давронҷон Иргашев, Эҳсон Бобоев, Нозим Бобоҷонов, Исломҷон Тошпулатов, Боирҷон Сангинбоев, Диян Тумбас ва Артем Сердюк ин бозигарони дастаи хуҷанд ҳастанд. Сармураббии онҳо Рустам Хоҷаев. ҳуҷуми навбатии дастаи хуҷандро мебинем. Боирҷон Сангинбоев боз як партоби дигар ва дарвозабони регартадаз каме ҳам бошад ба пеш омад, тавонист ки ин ҳолатро бартараф намояд. акнун ҳайати дастаи регартадазро ҳам барои шумо хоҳам гуфт. Мануэл Пани, Бахтиёр Қаландаров, Жозеф Феомба, Осуман Қусим, Асилбек Темиров, Аквае Бортей, Саид Мухтор Азимов, Ширзод Маҳмадиев, Шарафҷон Солеев, Ҷонсон Понг ва Двофрин Понг ва сармураббии ин даста Зайниддин Раҳимов. хуб, ёдор мешавем ки қисми аввали бозии дастаҳо бо ҳисоби 1-2 ба поён расида буд. ҳолати хавфнок инҷо буд. зарбаи кунҷӣ нест ва саҳнаи такрорро биёед аввалан бубинем ки чӣ гуна ба ҳамла рафтан бозигарони дастаи хуҷанд. чӣ қадар зарбаи хуб зад аз масофаи дур Боирҷон Сангинбоев. голҳоро дар нимаи аввал Шарафҷон Солиев аз пеналти дар дақиқаи 14 ва Фахриддин Аҳтамов дар дақиқаи 18 аввалан ба дарвозаи хуҷанд, баъдан аз ҳайати дастаи хуҷанд ба дарвозаи регартада заданд ва дар дақиқаи 27 Мошанакова дар рафти бозӣ ба дарвозаи хуҷанд голи дуюми дигарро зад ва бо ҳисоби 2-1 қисми якум ниҳоят ба поён расид. умедвор мешавем ки нимаи дуюми бозӣ аслан ба қисми якум монандӣ нахоҳад дошт аз лиҳози баҳсҳо ва нофаҳмиҳое ки байни бозингарон ба миён омаданд. ҳолатое ки дувар аз вар истифода кард ва вақти зиёд талаб шуд ва танҳо мо як бозӣ ба қавле тоза, як бозии диданӣ зебо ва сер ҳуҷумро дар иҷрои ҳарду дастаҳо мебинем. албатта ин интизори мост ва умедвории мост. дастаҳо чӣ тавр бозӣ мекунанд, дар идомаи қисми дуюм чӣ рӯйдодҳое хоҳад буд, мо баъди чанди дигар шоҳид хоҳем гашт. Бикатал аз канор имкон ҳаст барои партоб кардани ту ба ҷаримагоҳи дастаи регартада аз партоб мешавад, дарвозабон ба пеш меояд ва то ӯ иштибоҳ кард, албатта бо ин ба пеш омадани худ. онҷо Асилбек Тимиров аниқтараш фикр мекунам ба қарори дуруст омад ки тӯбро зада аз майдон берун намуд ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи хуҷанд дар оғози қисми дуюм. Сангинбоев дарҳол тӯбро ба бозӣ медарорад. зарбаи навбатии ҷониби дарвозаи регартадаз зарбаро иҷро кард дар ин вазъият Фирдавс Абдусалимов. аммо зарбаи задаи бозингари мазкур аз дарвоза хеле баланд буд.
рақобат дар маркази майдони дума меёбад. Нозим Бобуҷонов, паси ӯ ба марказ. Тӯбро ирсол мекунад Исломҷон Тошпулатов ба канор. Олуманс Тошпулатов бо тӯб қарор дорад. паси навбати ӯро мебинем. партов ба ҷаримагоҳ, имкон барои сердюк дода намешавад, вале фурсат аст барои Сангинбоев. Зарбаи ӯ аммо расиш ба дасти дарвозабон Мануэл Пани буд ва як зарбаи кунҷии дигар барои бозингарони Хуҷанд ба миён меояд. Саҳнаи такрорро мебинем ки чӣ гуна фурсат буд барои Сангинбоев. Ин бозингар дар аввалин расиш зарба назад, балки аввал куркард кард, баъдан зарба иҷро кард. Аммо зарбаи задаи бозингари мазкур он қадар наздик ҳам набуд ба гол. ҳуҷуми навбати Регар шурӯъ мешавад. Фримпонг тӯбро дар ихтиёри дасташ нигоҳ дошта тавонист. тӯб ҳанӯз дар майдон боқӣ мемонад. имкон аст барои идома додани ҳамла. паси навбати ба марказ, зарба ҷониби дарвозаи Хуҷанд. садгузории Давронҷон Эргашев сабаб шуд ки зарбаи задаи Опунг Ҷонсон ҷониби дарвоза не балки ба кунҷи майдон биравад. Шарафҷон Солеев аз кунҷи майдон омодааст ки тӯбро ба бозӣ дорад, вале дар ин вазъият ҳоло мо саҳнаи такрори бозии хуби Шерзод Маҳмадиевро мебинем. баъдан паси Фримпонг ба самти Ҷонсон. зарбаи кунҷӣ барои Регар, партови Шараф Солеев ба ҷаримагоҳ, имконият барои задани зарба ва бартараф мешавад ҳолати мазкур. Дувар сада дошта ки худро баланд менамояд. шояд боз кадом як ҳолати баҳсноки дигар бошад дар ҷаримагоҳи Хуҷанд. албатта дифоъгари дастаи Хуҷанд мо дидем ки пои худро баланд бардошт. шояд ки ба рӯи футболбози Регата даст расида бошад. ба ҳар ҳол мо интизор мешавем саҳнаҳои такрорро. духтурони дастаи Регар ҳоло инҷо кӯмак хоҳанд кард барои бозингари ин тим. хуб, аввалин ҳолати нофаҳмо, аввалин ҳолати ғайри варзишӣ дар қисми дуюм аллакай рух дод. довари марказ ҳоло бозам дар маркази таваҷҷӯҳ қарор мегирад ва гуфтугӯи ӯ идома дорад бо Зуҳал Хуҷаназар ва он нафаре ки дар ҳуҷраи вар аст, якҷо бо ёвари худ Насрулло Кабиров. мо саҳнаи такрори ҳолатеро мебинем ки Бикатал зарба зад барои бозингари Регар Тадаст. оё ин вазъият метавонад пеналти гузорад? хуб, анихараш пеналти биёрад барои Регар Тадаст ё ин ки не? инро Рустам Нурматов дувари бозии имрӯза хоҳад гуфт. дубора ӯ ба назди экрани вар меояд. мухлисони дастаи Хуҷанд аллакай асабӣ ҳастанд ва ин ҳолат бубинед акнун дар саҳнаи такрор ҳоло мо таваҷҷӯҳ мекунем ба вазъияти ба миён омада ки рост ба рӯи бозингари Хуҷанд Регар Тадаст зарба мезанад бо пои худ. бозингари Хуҷанд дифоъгар
тони бикатал. توپ با سری بازیگری رگارتا داز رسید و قریب که برابر با رسش توپ با سری او پای بازیگری خط دفاعی دسته خوجان نیز با سری بازیگری رگار رسید. توپ و پای رقیب هر دو یک جا با سری او رسیدن. یکی با سر دیگری بر روی. اینجا با احتمال زیاد از لحاظ اون که پای خود رو دفاعگر بلند برداشت و بازیگر رگار از این چیز رو میدید با همین خاطر رو تا آخر حرکت خود رو برای بوسر ضربه زدن اجرا کردن نتوانست و تنها تو به سر او رسید و به سمت دیگر پرید تا اینکه جهید و در این حالت تونی بیکاتال یک ضربه آبدار برای او زد. رستم نورمتوف برمیگردد به میدان. پنالتی نیست. با احتمال زیاد من از آن حالتی که توپ اول به سر بازیگری رگار داز رسید به نوبت گرفته شد و با همین سبب پنالتی گذاشته نمی‌شود. رقابت در مرکز ادامه می‌یابد. هجوم نوبتی خوجان را می‌بینیم. پرتاب به جریمه‌گاه رگار داز. نازیم باباجانوف پاسی او به توشپولاتوف. وقتا بازم با جریمه‌گاه سردیوک نتوانست در این حالت ضربه بزند. فردوس عبدالسلیموف پاسی او توشپولاتوف پس باقی ادامه می‌یابد حمله نوبتی دسته خوجان. تونی بیکاتال پرتاب او با جریمه‌گاه. بختیار قلندرов کوشش کرده است که این حالت رو برطرف نماید. ضربه جنوبی دروازه رگار داز. توپ از میدان بیرون می‌شود. артем сердюк عقیب موند و بختیار قلندرов اولین شده به توپ رسید. بعداً خود بازی هم ویران می‌شود از جانب سردیوک. کارت زرد برای حمله‌گر دسته خوجان داده می‌شود به خاطر نشان دادن این عصبانیت خود و بعد صدای هشدار داور را شنیدن ضربه زدن. اون هم نه به سمت دروازه نه به سمت دیگر بلکه بیرون از میدان. صحنه تکرار رو می‌بینیم و بعداً حالتی که عصبی بود بازیگر خوجان و این حالتی بود که او ضربه زد. ببینید به خاطر این با او کارت زرد دادن نه به خاطر خود ویران کنی که او داشت. بختیار قلندرов نیز با کمک دختری دسته رگار داز نیاز دارد در این وضعیت. قلندرов و با برمیخیزد ولی حالا در بازی نیست. اکنون بازی باشد ادامه می‌یابد. دسته رگار داز آخرین بازی خود رو بر مقابل دسته کوکتوش انجام داده بود و این بازی دوری 13 بود که اونجا با حساب 3-0 رگار بر مقابل اوتسایدر اساسی چمپیونات مملکت
пирӯзӣ ба даст овард. ва бо ин се имтиёзи худ даста аллакай ба ҷои чаҳорум баромад ва таъқиби дастаи хуҷандро ба таври ҷиддӣ идома дод. ҳуҷуми навбати Регар Тадазро мебинем ки аз канори рост идома меёбад. ҳанӯз ҳамлагари дастаи Регар Фримпонг аст ки ба по барнахестааст, вале Шерзод дар ҷаримагоҳи дастаи Регар хуҷанд аллакай қарор дорад ва тӯб аз майдон зада берун карда мешавад. дар он ҷо Нергашев тӯбро аз майдон берун мекунад. зарбаи кунҷии навбатӣ ба фоидаи Регар Тадаз дар назди ҷаримагоҳи хуҷанд ба миён меояд ва Фримпонг дубора ба замин мепартояд худро. маълум мешавад ки ӯ бо эҳтимоли зиёд ҳатто осеб ҳам бардошта бошад. Шараф Солиев ишора дорад ба самти студии мураббиён ки Фримпонгро иваз кунанд. ва аммо агар мо дар мавриди бозиҳои охири дастаи хуҷанд гап занем, хуҷанд охирин бозиҳои худро бар муқобили ҳосилот дар сафар дар Хатлон дуил кард дар Фархор ва бо ҳисоби 1-0 онҷо дар сафар пирӯз шуд бар муқобили ҳосилот. ва аммо қаблтар аз ин дар даври яшакниҳоии ҷоми Тоҷикистон ин даста бар муқобили Файскан бозӣ карда буд ки онҷо ҳисоби ғайриоддие дошт. ҳоло зарбаи кунҷӣ иҷро мешавад. партов ба ҷаримагоҳи хуҷанд. бозингарони хуҷанд имкон надоданд барои задани зарба ба рақиби худ. хуб, тими хуҷанд дар доираи ҷоми мамлакат дар даври яшакниҳоӣ муқобили Файсканди ноҳияи Восе бозӣ кард ва бозии аввали дастаҳо дар ноҳияи Восе бо ҳисоби 1-3 ба фоидаи хуҷанд ҷамъбаст шуд. ҳоло партоби навбатӣ ба ҷаримагоҳи Регар Тадаз бартараф мешавад. ин ҳамла имкон барои ба аксул ҳуҷум рафтан аст аз тарафи бозингарони Регар Тадаз. Шерзод натавонист ки тӯбро дар ихтиёри худ нигаҳ дорад ва бозингари дигари дастаи хуҷанд ҳоло осеб гирифтааст. аммо ҳам дастаҳои ӯ мефаҳманд ки бозигар саломатиаш хуб аст, метавонанд ки ҳамларо идома бидиҳанд ва аз канор ҳамин тавр ҳам мешавад. Фахриддин Аҳтамов то охир мубориза бурд барои ҳамла созмон додан, аммо муваффақ нашуд. ва хуб бозии ҷавобӣ дар яшакниҳоӣ байни дастаҳои хуҷанду Файсканд дар шаҳри Хуҷанд бо ҳисоби 10-0 анҷом ёфт. 10-0 дар ҳамин варзишгоҳ дар шоҳидии наздики 5000 нафар мухлис дастаи хуҷанд Файскандро бераҳмона голборон кард ва ҳисоби умумии даври яшакниҳоӣ байни дастаҳои хуҷанд ва Файсканд 13-1 шуд. бо ин ҳисоб хуҷанд яке аз иштирокчиёни даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон шуд дар баробари дастаҳои клуби марказии варзиши артиш, Равшан Никулов, Вахши Қурғонтепа, Регар Тадаз ва Шодмони Исорату дар даври чорякниҳоӣ ҳоло бозӣ хоҳад кард. Истиқлол ва Иса Равшан ҳамчунин. акнун дар ҳайати дастаи Регар Тадаз бозингар иваз хоҳад шуд. бозингари шумораи 9 Квадво Фримпонг дигар бозиро идома дода наметавонад. ба ҷои ӯ таҳти шумораи 11 Фаридун Давлатов ба майдон мебарояд. тағйироти навбатӣ бозингари шумораи 20 Озод Панҷиев ҳамзамон омода аст барои ба майдон баромадан ва ӯ бозингари шумораи 34 Ҷонсон Опонгро иваз мекунад. ҳоло акнун бозӣ идома хоҳад ёфт. артем Сердюк аз пой афтид. ходи бозӣ вайрон нашудааст. Саид Мухтор Азимов паси дақиқи ӯ ба Шараф Солеев. Давлатов бозигузории футболбозуни Ригаро мебинем. Шерзод натавонист ҳамларо идома бахшида ва акнун аксулҳуҷуми навбатии Хуҷанд имкон ҳаст ки идома биёбад. Абдусалимов, Бикатал,
Давронҷон Эргашев. Тони Бикатал. зарбаи ӯ аз маркази майдон тақрибан. тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳоло иҷро шуда истодааст, вале мутаассифона ин чиз аз чашми мо дуртар буд. акнун мебинем Нозим Бобоҷонов аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ таҳти шумораи 23 Фирӯз Қараев ба майдон мебарояд. тағйироти дуюм Тошпулатов таҳти шумораи 17 аз бозӣ гирифта шуд ва бозингари шумораи 22 Ҷасур Қурбонов ба майдон баромад. ду тағйироти дигар аз тарафи Рустам Хуҷаев аллакай иҷро шуд ва ин аллакай сеюмин тағйирот буд дар ҳайати дастаи Хуҷанд, ба хотире ки дар оғози қисми дуюм аллакай Артем Сердюк аз ҳайати захиравӣ ба майдон омада буд. Шерзод бисёр хуб тӯбро дар ихтиёри дастааш нигаҳ медорад. паси ӯ ба Шарафҷон Солиев, иштибоҳи Шараф. ҳуҷуми навбатии дастаи Хуҷандро мебинем. Бахтиёр Қаландаров тӯбро аз майдон берун кард ва бозам бар муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Бахтиёр Қаландаров ҳоло ба по бархестанаш мушкил аст. наҳтараш мушкил ба назар мерасад. бахтиёр Қаландаров дубора ишора карда истодааст ки омода аст барои бозиро идома додан. бозӣ идома меёбад. Бикатал паси ӯ ба дарозабон. Гафоров зарба мезанад. ҳамлаи навбатиро мебинем дар иҷрои бозингарони Регар Хуҷанд аниқтараш бо Ҷон Сангинбоев. Бахтиёр Азимов Саид Мухтор Азимов аниқтараш инҷо бо як зарба тӯбро зада аз майдон берун кард ва як бархурди сахте ҳам буд байни бозингарон. дар ҳамон вазъият ва Саид Мухтор Азимов каме озеб гирифт. бозингарони Хуҷанд кӯшиш доранд ки ӯро ба по бархезонанд. вале пои ӯро зер кардааст дар ин вазъият Эҳсон Бобоев. акнун бозам бозӣ идома меёбад. дақиқаи аллакай 69 дидор аст. ҳисоб 1-2 дар қисми дуюм. асосан дастаи Хуҷанд ки бештар кӯшиш карда истодааст барои задани гол ва бештар ниёз дорад ба гол то ин ки аз бохт раҳо шавад сараввал. ба задани гол умуман наздик нашуд. тими Легатадас ҳамин тавр Автону Хезон идома дода истодааст бозиро
ва ҳамон бартарии худро пеш аз ҳама талош доранд бозингарони ин даста ки нигаҳ доранд. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз тарафи Фаридун Давлатов. дар назди тӯб қарор мегирад Фирӯз Қараев. ҳоло дар набудани Нозим Бобоҷонов маҳз ӯ зарбаҳои стандартиро иҷро хоҳад кард. партов ба ҷаримагоҳи Регарта даст ва тӯб дар дасти дарвозабон. тӯб дар дасти дарвозабони Регарта даст аст ва ӯ тавонист ки дар ин ҳолат албатта ҳама чизро дар дохили ҷаримагоҳи дастаи худ ба қавле контрол кунад. муҳимтар аз ҳама ин буд ки самти ҳаракати тӯбро ӯ медид аз аввал. ҳарчанд суръати тӯб баланд набуд ва ҳолати хавфнок набуд, аммо як расиш ба бозингари дастаи Хуҷанд метавонист боис барон шавад ки тӯб дар дохили дарвозаи Регарта даст қарор бигирад. ҳамлаи навбатиро мебинем, бо эҳтимоли зиёд ҳолати офсайд буд, вале акнун довар ишора мекунад ва садои хуштаки худро баланд менамояд. дастаи Хуҷанд дар бозиҳои худ охирин бор дар бозӣ бар муқобили дастаи Истаравшан имтиёз аз даст дода буд ва ин 1 июн буд. хуб 2 моҳу 15 рӯз пеш бозии давраи нуҳум буд дар дораи рақобатҳои Лигаи Олӣ ки Илҳом Баротов аз Истаравшан гол зад ва Шоҳназаров аз Хуҷанд ва ҳисоб 1-1 онҷо бозӣ ба поён расида буд. ин охирин бозие буд ки Хуҷанд дар он бозӣ имтиёз аз даст дод ва ҳатто ба дарвозаи худ гол сабдор дар дораи рақобатҳои Лигаи Олӣ мамлакат. дар бозӣ бо Вахш ки 2-0 пирӯз шуд, онҷо имтиёз аз даст надод ва гол сар надод. дар бозӣ бо Куктош ки 3-0 пирӯз шуд, имтиёз аз даст надод, гол сар надод. дар бозӣ бо Исхата 2-0 пирӯз шуд, ҳамин тавр. дар бозӣ бо Осилот пирӯз шуд, 1-0, бозам гол сар надод ва пирӯз шуд. ва дар дораи рақобатҳои ҷомеи мамлакат бошад, дар ду бозии рафту баргашт дар давраи шакниҳоӣ 13 гол ба дарвозаи Файзкан зад ва 1 гол сар дод ба дарвозаи худ. ва агар бохти охирини Хуҷандро мо дар дораи бозиҳои Лигаи Олӣ ҷустуҷӯ кунем, охирин бор 28 апрели ҳамин сол буд дар бозии даври чаҳорум Лигаи Олӣ бар муқобили дастаи Истиқлол ки онҷо бо ҳисоби 1-0 дастаи Истиқлол бар Хуҷанд пирӯз шуд ва эҳсони панҷшанбе аз пеналти гол ягонаро зада буд. ва ҷуз аз ин дигар дастаи Хуҷанд то ҳол пирӯз аниқтара шикаст нахӯрдааст дар рақобатҳои худ дар дораи бозиҳои Лигаи Олӣ. вале новобаста аз ин даста бозиҳои зиёде дошт ки онҷо мусовӣ шуданд. бозиҳо барои мисол 3 бозӣ пайи ҳам мусовӣ анҷом ёфта буданд. бозӣ бо клуби марказии варзиши Артиш, бозӣ бо Равшани Кулоб, бо клуби марказии варзиши Артиш албатта бозии даври ҳафтум буд ки 0-0 анҷом шуд. бозӣ бо Равшани Кулоб буд ки 1-1 дар шаҳри Хуҷанд дар варзишгоҳи бисолагии Истиқлолият ба поён расид ва пас аз он бозӣ бо дастаи Истаравшан буд 1-1. баъди ин бозии Хуҷанд суръати бисёр хуб касб кард ва рақибони худро як аз пеши рӯяш дур кард. масалан Вахшро 2-0 зад, Куктошро 3-0, Эсхата 2-0 ва Осилот 1-0. аммо аз тарафи дигар агар нигоҳ кунем, шояд рақибони он қадар ҷиддӣ ҳоло дар ҳамин марҳила ё ки дар ҳамин фурсате ки гуфтем рӯбарӯ нашуд бо дастаи Хуҷанд. ба ҳамин хотир ин даста тавонист ки ба осонӣ пирӯз гардад бар муқобили рақибони худ пайҳам. Шараф Солеев дар ҳуҷум қарор дорад, ӯ маҷбур мешавад ки ба ақиб пас бидиҳад. тӯб дар ихтиёри Регар боқӣ мемонад. аква Фаридун Давлатов пас ба канор, партови навбатӣ ба ҷаримагоҳи Хуҷанд. Фахриддин Аҳтамов тӯбро ба дарвозабон мегузорад.
хуб бо нишон додани чунин натиҷаҳои муфид дастаи хуҷанд оҳиста омад ва ба сегонаи аввал шомил шуд. Ҳатто як имтиёз камтар аз клуби марказии варзиши артиш дорад ки дар ҷои дуюм аст. клуби марказии варзиши артиш 26 хол дорад, хуҷанд бошад 25 хол. Регар 23 имтиёз дошт то ҳамин бозӣ ва айни ҳол дар ҷадвали онлайн агар таваҷҷӯҳ кунем маҳз дастаи Регарта Даст дар ҷои сеюм қарор дорад бо 26 хол ва ҳатто баробар шудааст акнун бо клуби марказии варзиши артиш. Тими хуҷанд бошад бо 25 имтиёз ба ҷои чаҳорум фаромадааст. Вале ин ҷадвали онлайн аст ва дар ҳар як ҳолат то хотимаи бозии имрӯза ҳама чиз метавонад хеле зуд иваз шавад. метавонад ҳисоб баробар гардад, метавонад ки ҳатто хуҷанд ба пеш барояд. дарвозабони Регарта Даст тӯбро инҷо ба дасти худ мегирад. дар ихтиёри бозингарони хуҷанд. қоидаи бозиро Осир Дюк вайрон кардааст. Бозингаре ки аллакай як корти зард дорад. Давлатов ба ҷои Фримпонг ба майдон омад ва ҳоло бояд дар хати ҳамла бозии хуби дастаи Регарта Дастро таъмин карда тавонад. Саид Мухтор Азимов зарбаи ӯ аз масофаи дур, аммо дар задани зарбаи хуб муваффақ нашуд. Саид Мухтор Азимов бозингаре ки бо чунин зарбаҳо аз масофаҳои дур дарвозаи рақибонро борҳо кӯбидааст. боз як ҳамлаи хуби дигари бозингарони хуҷанд бе натиҷа ба поён мерасад ва акнун довар ба канори майдон ишора мекунад ба он ҷое ки тағйирот ворид карда мешавад. Бозингари шумораи 10 назарати эҳтиётии Регарта Даст ҳоло ба майдон меояд. Фирӯз Бобиев ва таҳти шумораи 47 яке аз бозингарони хуби дастаи Регарта Даст дар бозии имрӯза Шерзод Маҳамадиев аз майдон гирифта мешавад. навбати Регарта Даст. Азимов пас медиҳад ба канор. Тимиров. Фаридун тавонист ки тӯбро бо мушкилӣ дар ихтиёри дастааш нигаҳ дорад. Як зарбаи дигар ҷониби дарвозаи Хуҷанд ва хеле наздик буд ки ҳатто тӯб ба дарвоза ворид шавад. аз масофаи дур зарба зад дар ин вазъият Аквай ва Зафарманд Ғафоров қариб буд ки ба мушкили ҳатто рӯбарӯ мешуд. Тони Бикатал сӯба марказ Ҷасур Қурбонов. Хуб инҷо Эргашев пас медиҳад ба канор.
Фахриддин Аҳтамов. партоби навбатӣ бозам ба ҷаримагоҳи Регарта даст. бартараф карда шуд ин вазъият. ҳоҷи навбатӣ ҳамлаи Регарта Хуҷандро аниқтараш мебинем дар назди ҷаримагоҳи Регарта даст. бидуни қоида вайронкунӣ бозингарони Регарта даст тӯбро гирифтанд. Шараф Солеев метавонад ки тӯбро бигирад. На, ӯ дар рақобат бо Эргашев капитани дастаи Хуҷанд муваффақ нашуд дар гирифтани тӯб. мисоли навбатӣ ба ҷаримагоҳи Регар. боз ҳам бартараф мешавад. боз ҳам бартараф мешавад ҳамлаи Хуҷанд, аммо на, мавҷи навбатиро мебинем. партоб ба ҷаримагоҳи Регарта даст. дарвозабони ин тим ба пеш меояд. аз канор бозии хуби Фирӯз хуб Қараевро мо дидем. Тони довар иҷоза медиҳад ки ҳуҷум идома биёбад. партоби навбатӣ ба ҷаримагоҳи Регарта даст. тӯб аз майдон берун мешавад. дақиқаи 81 рақобат даҳаи охири бозӣ расид. он ҷое ки охирин имкониятҳои худро дастаҳо кӯшиш мекунанд то истифода намоянд. махсусан барои дастаи Хуҷанд ки дар хонаи худ бо ҳисоби 2-1 шикаст хурда истодааст. тағйирот шуд дар ҳайати ин даста. бозингари шумораи 5 Абдусалимов аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ таҳти рақами 77 бозингар ба майдон омад Фирӯз Холматов. ба ҳуҷум мегузоранд бозингарони Хуҷанд. На, ба ҳуҷум гузашта натавонистанд онҳо. акнун аксул ҳамлаи навбатии Регарта даст. эҳтимол дошт ки оғоз шавад. На, боз як ҳамлаи дигарро мебинем дар иҷрои бозингарони дастаи Хуҷанд. аз канор партоб ба ҷаримагоҳ. фурсат барои задани зарба буд, аммо Диан Тумбас зарба зада натавонист ва ӯ мавқеъро аз даст дод. Тони Бикатал тӯбро бармегардонад ба Хуҷанд. Давронҷон Эргашев ҳоло мегузорад ки каме бақӣ биёяд дар ин вазъият. эҳсон Бобоев. эҳсон ду нафар пеширои ӯро мегиранд. паси ӯ ба канор. Бобоев. ҷасур Қурбонов пас ба канори майдон. бозигаре ки навакак ба майдон омад Фирӯз Холматов. Холматов аз ду нафар гузашт. партоби навбатиро мебинем ба дохили ҷаримагоҳи Регарта даст. имкон барои задани зарба аз масофаи хеле ҳам дур. ту баланд рафт аз дарвозаи Регар. ивазшавии бозингарро дар ҳайати дастаи Регарта даст мебинем. Шараф Солеев муаллифи голи аввал дар бозии имрӯза ки аз пеналти гол зада буд. ҳоло тарки майдон мекунад таҳти шумораи 7 ва ба ҷои ӯ бозингари шумораи 17 ҳоҷиакбар Узоқов ба майдон мебарояд. навбати Регарта даст. аут ба фоидаи кадом тим гуфта мешавад ҳоло? Ба фоидаи дастаи Регарта даст.
Асилбек аз ӯ бо тӯб қарор дорад. ҳоло Азимов Ҷасур Қурбонов Анхараш Фирӯзқараев тавонист тӯбро дар ихтиёри дасташ нигоҳ дорад. Акнун ҳоло Ҷасур Қурбонов бо тӯб паси ӯ ба Тони Бикатал. Ирсоли Тониро мебинем. зарба ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Хуҷанд дар дақиқаи 86-уми рақобат инҷо таъин карда мешавад. албатта наздик ба маркази майдон аст ин зарба ҷаримавӣ, лекин аз ин мавқеъ ҳам мешавад тӯбро ирсол карда ба ҷаримагоҳ мешавад як ҳолати хавфноке ба миён оварда партов ба ҷаримагоҳи дастаи Регарта Даз. имкон аст барои идома додани ҳуҷум аз тарафи бозингарони Хуҷанд. ду нафар аз пой меафтад. дувар иҷоза медиҳад ки ҳамла идома биёбад. Саид Мухтор Азимов бо суръати баланд ба пеш ҳаракат мекунад ва дар канори ӯ ду нафари дигар қарор доранд. Эҳсон Бобоев пеши рӯи Саид Мухтор Азимовро мегирад дар ин вазъият ва тӯбро ба Хуҷанд бармегардонад. Фаридун Давлатов то охирун бориза буд барои гирифтани тӯб, лекин ӯ муваффақ нагардид ва ҳоло тӯб дар ихтиёри бозингарони Регарта Даз. аут ба фоидаи онҳост. вақту рафт камтар боқӣ монда истодааст дар бозии имрӯза ва ин албатта ки ба нафъи дастаи Регарта Даз аст, ба хотире ки ин даста ба зинаи сеюм мебарояд, ба хотире ки ин даста Хуҷандро шикаст медиҳад. ҳоло аз рӯи он умурҳое ки ман дар даст дорам, бозиҳои байнихудии дастаҳоро агар дар таърих мо таваҷҷӯҳ кунем, аввалан биёед ин ҳамларо бибинем ки Сердио онро идома дода истодааст. бартараф карда шуд ин ҳуҷум аз тарафи Асилбек Тимиров ва дарвозабон тӯбро ба дасти худ мегирад. бозиҳои байнихудии Хуҷанду Регарта Дазро агар бигирем, 70 бозӣ дар тӯли таърихи рақобатҳои байнихудии ин дастаҳо бо ҳам дуэр карданд аз соли 1992 сар карда. аввалин бозие ки бо ҳам доштанд, онҷо Регарта Даз бо ҳисоби 4-0 Хуҷандро шикаст дода буд соли 1992 дар Лигаи Олӣ. ва хуб, баъдан умуман аввалин бозии ҳамон замон шурӯъ шуд, то ҳол бошад 70 бозӣ байни ҳам дуэр карданд ин даста. тӯб ҳатто ба миёни мухлисон зада мешавад. ва аз ин 70 бозӣ 21 маротиба Хуҷанд пирӯз шудааст. 30 дафъаи дигар Регарта Даз, 19 бозӣ дигар бошад мусовӣ байни дастаҳои мазкур анҷом ёфтааст ва шумо тасаввур карда метавонед ки 5 бозии охири дастаҳои Регарта Даз ва Хуҷанд мусовӣ ҷамъбаст шуданд. охирин бор як дастае ки дар рақобатҳои байнихудии ин ду даста пирӯз шуда буд, ин дастаи Хуҷанд буд ки соли 2022 дар даври нуҳуми Лигаи Олии мамлакат Регарта Дазро дар шаҳри Турсунзода бо ҳисоби 3-0 шикаст дода буд. баъд аз ин дастаҳо бо ҳам 5 бори дигар бозӣ карданд. 4 бозӣ дар Лигаи Олӣ, 1 бозӣ дар ҷоми Тоҷикистон ва ҳама ин бозиҳо мусовӣ буданд. ҳатто дар ҷоми Тоҷикистон дар даври яшакниҳоӣ соли 2023 Регарта Даз баъдан дар силсила зарбаҳои пеналти бо ҳисоби 4-5 Хуҷандро шикаст дод. бозӣ бо ҳисоби 1-1 тамом шуд. дар Лигаи Олӣ соли 2023 бо ҳам бозӣ карданд дар даври дуюм. ду бар ду дастаҳо бозиро ҷамъбаст карданд. соли 2023 дар даври ҳабдаҳум бо ҳам бозӣ карданд. 1-1 буд бозӣ ва соли 2023 ҳамчунин дар марҳилаи сеюм буд бозии дигар ки он ҷо ҳам 1-1 бозӣ карданд дастаҳо. ва дар морди агар бозии охирин дастаҳо бигӯем, ин бозии даври сеюм буд дар соли 2024 дар Лигаи Олӣ ки он ҷо 0-0 бозӣ карданд. яъне дар 5 бозии охир байни ин ду даста ғолиб муайян кардан намешуд. ба ҷуз аз бозии ҷоми Тоҷикистон ки он ҷо дар даври яшакниҳои соли гузашта Регар дар силсила зарбаҳои пеналти баъдан пирӯз шуд. рафти бозӣ
ҳамон рақобат ҳам мусовӣ ба поён расида буд. тӯб аз майдон берун мешавад. дар ин ҳолати хеле ҳассос буйрҷон сангинбоев бозингари дастаи хуҷанд тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошта наметавонад. ҳоло акнун пас аз муддатҳо дастаи Регарта даст метавонад ки дар лигаи олӣ хуҷандро шикаст бидиҳад. охирин бор дар дораи бозиҳои лигаи олӣ дастаи Регарта даст бар муқобили хуҷанд соли 2017 пирӯз шуда буд дар давраи ҳаштум. онҷо бозӣ бо ҳисоби 2-1 дар шаҳри Турсунзуда поён ёфта буд. пас аз соли 2017 ба ин тараф дастаҳо бозиҳои хеле зиёд карданд, вале ягон бор Регарта даст дар лигаи олӣ махсусан бар муқобили хуҷанд пирӯз нашуд. танҳо мусовиҳо буданд ва бозиҳои дигар. албатта баъдан соли 2018 дар доираи рақобатҳои ҷоми Тоҷикистон дар даври нимниҳоӣ тавониста буд ин даста пирӯз гардида бар муқобили хуҷанд, аммо дар дораи рақобатҳои лигаи олӣ на. як ҳолати хавфноки дигар дар пеши дарвозаи Регарта даст ба миён омад ва дарвозабон инҷо камтар осеб дид. Пани Мануел дар онҷо Нергашев бозам эътироз мекунад. бозам ӯ гуфта истодааст ки инҷо бо эҳтимоли зиёд дарвозабони дастаи Регарта даст вақтро кашол медиҳад. аммо аз тарафи Диан Тумбас як расиш буд, ҳарчанд он қадар ҷиддӣ набуд он расиш. гурӯҳи кӯчаки мухлисони Регарта даст ҳоло ҷашну пойкӯбӣ барпо мекунанд дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд ба хотири пешсафии дастаашон ҳоло ва ҳатто дар дақиқаҳо илова кардаи довар. 5 дақиқа илова шуд ки аллакай дақиқаи дуюми он идома дорад. аут ба фоидаи Регарта даст. Силбек тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. ҳоло ҳуҷуми навбатиро мебинем дар иҷрои Регар. Фаридун Давлатов дар ҳолати мушкилу тӯбро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дошт. Саид Мухтор Азимов паси навбатии ӯ иштибоҳро дидем аз тарафи Фирӯз Бобиев дар иҷрои пас. боз 3 дақиқаи дигар боқӣ мемонад ва бозингарони Хуҷанд талошҳои навбатии худро як анҷом медиҳанд. Тони Бикатал паси ӯ Эҳсон Бобоев. Сердюк интизори тӯб буд, вале тӯб то ба ӯ нарафт. боз як партоби дигар ба ҷаримагоҳи дастаи Регарта даст ва тӯб дар дасти дарвозабони ин даста Мануэл Пани аст. навбати дастаи Хуҷандро мебинем. Артем Сердюк дар дохили ҷаримагоҳ интизори тӯб боқӣ мемонад ва фишори бозингарони Хуҷанд бештар мегардад. Буйрҷон Сангинбоев тӯб аз майдон берун карда мешавад. партоб аз аут. ирсоли навбатӣ ба ҷаримагоҳи Регарта даст офсайд фақат гирифта мешавад. ҳоло сармураббии дастаи Хуҷандро мебинем мо Рустам Хуҷаевро ки хеле асабӣ аст. зарбаи дарвозабон Пани Мануел. тӯб дар қисмати майдони Регарта даст. бартараф мешавад ин вазъият ва имкон ҳаст барои бозингарони ин тим ки ҳамла оғоз кунанд. Фаридун Давлатов ба танҳоӣ кӯшиш мекунад фишор биёрад ба Тони Бикатал. пас ба дарвозабон Ғафоров. зарбаи ӯ ба марказ.
бобиев инҷо натавонист тӯбро баъд аз регата даст баргардонид. дар охирин дақиқа илова кардаи довар оғоз мешавад. ҳисоб 1-2. регата даст дар сафар бар муқобили Хуҷанд пешсаф аст ва тими Хуҷанд охирин талошҳои худро барои задани голи дуюм ва наҷот ёфтан аз ин бохт анҷом медиҳад. Зангинбоев, Пасю Бақиб, Ҷасур Қурбонов партоб мекунад ба ҷарима гол ва тӯб аз майдон берун мешавад. хуб, акнун ҳоло вақти илова кардаи довар ҳам ба поён мерасад ва садои штаки довар ҳам баланд мешавад. регарта даст дӯстони арҷманд дар сафар дар шаҳри Хуҷанд бар муқобили дастаи Хуҷанди Хуҷанд пирӯз мегардад бо ҳисоби 1-2. ёдовар мешавем ки Шарафҷон Солиев дар дақиқаи 14 аз пеналти гол зад ва Фахриддин Аҳтамов аз заҳати Хуҷанд ҳисобро дар дақиқаи 18 баробар кард. Акова бошад дар дақиқаи 27 ҳисобро 2-1 ба фоидаи регата даст кард ва бо ин ҳисоб дастаи регата даст ниҳоят пирӯз мешавад дар рафти бозии даври 14 лигаи олии мамлакат. мухлисони ин дастаро мо табрик мегӯем, шумораашон хеле зиёданд дар мамлакат ва акнун регата даст дар ҷадвал ба зинаи ҳатто дуюм мебарояд бигӯем, ҳам хато намекунем. аз рӯи омурҳо аз клуби марказии варзиши Артиш рақибтар аст, вале аз рӯи имтиёзҳо баробар мешавад бо клуби марказии варзиши Артиш. 26 имтиёз дорад ин даста. хуб, инҷо акнун мо дӯстони арҷманд гузориши мустақими хешро ба анҷом мерасонем ва шумо дар лаҳзаҳои ахир метавонед, хуб, инҷо метавонед ки лаҳзаҳои зеботарини ин бозиро тамошо кунед. Иномиддин Аҳмадзод бо ҷамъи ҳамкорони техникиам дар хидмати шумо будем. То дидорҳои дигар сарбаланду пирӯз бошед. хайр.